Қиссаи Умми Сулайм чӣ қиссае ҳаст, ки ибратомез аст барои ҳамаи занҳои рӯи дунё. Мавриди гуфтанаш омад. Нигоҳ кунед, ки дар кадом ҳолат Умми Сулайм бо шавҳари худ хонадорӣ мекунад. Кадом ҳолат болои Умми Сулайм омада буд. Умми Сулайм ин модари Анас аст. Ҳазрати Анас модараш Умми Сулайм буда. Падари Анас вақте аз дунё мегзарад, Умми Сулайм бешавҳар мемонад. Як замоне аз Умми Сулайм сипарӣ мешавад аз модари Анас ва модари Анас шавҳар мекунад. Шавҳари дуюми ӯ Абу Талҳа мебошад. Абу Талҳа бисёр одами худотарс буданд, бисёр одами худоҷӯй буданд ва боғи калон ҳам доштанд. Мегӯяд, вақте ки Абу Талҳаро гирифт, баъди як сол гузаштан Умми Сулайм боз соҳиби як фарзанд шуданд аз ин шавҳари дуюм, ки ин фарзандро номашро гузоштанд Умайр. Умайр ном гузоштанд. Умайр, мегӯяд, рӯз ба рӯз дусрӯяк мешуд, калон мешуд. Чӣ дар назди падару модараш азиз буд, бисёр падару модар дӯстшон медоштанд. Ҳатто пайғамбари Худо, мегӯяд, гоҳо меомад, ҳамин Умайрро, мегӯяд, ҳамин фарзанди Абуталҳара навозиш мекард, бо ӯ бозӣ мекард, ӯро мазоқ мекард. Боре, мегӯяд, ҳамин Умайр бемор шуд, бемории таб. Абуталҳа, мегӯяд, рӯзо рӯзадор буд. Бегоҳӣ ба хона меомад ва мепурсид, ки Умайр чӣ гуна аст. Аз ҳоли ӯ, мега, хабар мегирифт. Гоҳ рӯз, мега, табш баланд мешуд, гоҳ рӯз таби Умайр паст мешуд. Хоса аз байн ҳафтае гузашт ё 2 ҳафта гузашт. Як рӯзе, мегӯяд, ҳамин Абуталҳа аз пайи саҳро шуданд, аз пайи кор шуданд, ки фарзандшон Умайр табаш баланд шуд. Таб баланд шуд ва модараш Умми Сулайм атрофи фарзандаш медавид, давоӣ мекард, дӯстдорӣ мекард, оби хунук меовард. Лекин қазои илоҳӣ будааст, Умайр аз дунё мегзарад. Мегӯяд, қисми бегоҳ буд, омад омади Абуталҳа буд. Дарҳол, мегӯяд, ин Умми Сулайм ин фарзанди худ Умайрро, мегӯяд, ғусл дод, тоза кард ва дар кафан, мегӯяд, гирифт ва бурд, дар хонаи дигар гузошт. Вақте бегоҳ шуд, мегӯяд, ки ин Абуталҳа ки омад, пурсон кард. Аввалин суоле ки кард: ҳоли Умайр чӣ гуна аст, фарзандмон чӣ хел шуд? Умми Сулайм чӣ ҷавоб доданд? Медонистанд, ки Абуталҳа рӯзадор аст. Гуфтанд, имрӯз назар ба пешина комилан хуб аст ва алҳол э Абуталҳа истироҳат дорад. Хуб мешавад, ки аз ҳоли ӯ дигар хабар нагирӣ. Абуталҳа, мегӯяд, бо як дили пур чӣ кор карданд? Рафта дар хонае, ки доим таом мехӯрданд, нишастанд ва Умми Сулайм, мегӯяд, таом овардам, рӯзаро кушоданд. Шаб, мегӯяд, дар паҳлӯи ин Абуталҳа хоб кардам ва ҳатто бо Абуталҳа хонадорӣ кардам. Кӣ метавонад, чӣ гуна зан метавонад, ки дар хонае, ки дар паҳлӯи ӯ ҳаст фарзанди ӯ вафот кардагӣ ҳаст, ягона фарзанди ӯ, дар ҳамин хел ҳолат боз шавҳари худа хизмат мекунад, ба шавҳар сира ошкор намекунад? Барои чӣ? То ки Абуталҳа рӯзадор аст. Агар ман гӯям, ки вай вафот кардааст, ин аллакай ғамгин мешавад, яъне иштиҳои ӯ мегардад, таом намехӯрад ва заъфу беқувватии Абуталҳаро фаро мегирад, гуфта. Чӣ як ниятҳои неке дар майнаи сари Умми Сулайм давр мегашт. Ҳамон шаб хонадорӣ карданд. Мегӯяд, қисми саҳар шуд. Занҳои он замон одат доштанд, ки пеш аз шавҳар мехезанд ва оби таҳората барои шавҳар омода мекарданд. Имрӯз кам аст он занҳое ки барои шавҳар оби таҳорат гиранд. Кам аст. Шавҳар мехезад, худ меравад таҳорат мекунад, то ҳол зан хоб аст. Баъзе занҳои дигар ҳатто ки агар омада ҷамоати бомдода мехонем, мерем то ҳол барзагов хоб аст, бедор нест. Онҳо ин одата надоштанд. Дар ҳол мегӯяд бедор шуданд, аз паҳлӯи шавҳар хестанд, ба нияти оби таҳорат хестанд. Лекин модоме ки модар буданд дилшон тоқат накарданд. Гуфтанд Абу Талҳа, гуфтанд агар мабодое ки ягон кас як вадиат, як амонате ба мо шумо диҳад, мисли хо бел аст, хо теша аст, хо либос аст, ва як муҳлате барои ӯ ба мо шумо ҷидо кунад, оё ӯра гардондан додан лозим аст ё на? Абу Талҳа гуфтанд албатта амоната бояд хиёнат кардан дар кор нест. Амонат чизе ҳаст ки бояд дарҳол ба соҳибаш гардонда шавад. Гуфт Абу Талҳа, гӯ огоҳ бош ки имшаб ҳамун амонате ки фарзанди мо шумо Умайр буд, ҷонро ба ҳақ таслим карда буд. Ман нахостам ки туро огоҳ кунам, зеро ташвиш болои ту мешуд. Ту одами рӯзадор будӣ, ту одами монда будӣ. Аз ин хотир ман вайро ғусл додам, кафан кардам. Алҳол барои ту хабар медиҳам. Абу Талҳа мегӯяд ғазабнок шуданд, аз ҷои худ хестанд ва давон давон назди устоди худ, муаллими худ, сарвари худ, роҳбари худ ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам равона шуданд. Омаданд назди пайғамбар, шикоят карданд: пайғамбари Худо, ин ҳолат дирӯз бегоҳӣ болои фарзанди ман рух дод, лекин зани ман ин ҳолатро барои ман баён накард. Ин чӣ мешуда бошад? Пайғамбари Худо гуфтанд хуш ба ҳолат ай Абу Талҳа, ки чӣ зани мусалмонеро ту соҳиб ҳастӣ. Имшаб ин хонадорие ки шумо кардин, пайғамбари Худо ба нури нубувват донистанд. Гуфтанд аз ин нутфаи шумо, аз ин хонадории шумо бениҳоят фарзанди хубе ба дунё меояд. Саҳобаҳо ҳикоят мекунанд ки вақте пайғамбар аз дунё гузаштанд, ин зан фарзандеро таваллуд кард ба номи Абдуллоҳ, ки баъди ин Абдуллоҳ мегӯяд боз 8 бачаи дигар таваллуд шуд, 9 бача шуданд ки ҳама ино ҳофизи Қуръон буданд. Ҳама ин ба хотири чӣ омад? Ба хотири эҳтироми шавҳар омад. Эҳтироми Умми Сулайм аз барои шавҳараш омад. Ин 9 та ҳофизи Қуръона, ин ҳазл нест, ин шӯхӣ нест. Худованд бо ҳамон зане насиб мегардонад ки агар эҳтироми шавҳар дошта бошад, бо қадри шавҳар мерасидагӣ бошад. Чӣ гуна занҳои хубе буданд, чӣ гуна занҳое буданд ки бо шавҳарҳои худ ин гуна муомилаҳоро мекарданд.